салом алейкум бародарони гиромӣ, аҳмадҷонов умедҷон ҳастам. имрӯз мо тасмим гирифтем ки як видео сабт кунем ки барои соҳибкорои нав бошад. Масалан шумо соҳибкор ҳастед, вале намедонед ки вақте ки бор ворид ба ҷумҳурии Тоҷикистон мешавад чӣ хел бояд ворид кунед. Ва айни ҳол мо ҳамин видеоро сабт мекунем, рақами 1 2 3 4 монда ба шумо пешниҳод менамоем. пеш аз ҳама бояд чӣ кор кард? Вақте ки шумо борро воридот менамоед ягон маҳсулот, масалан мо мегирем маҳсулоти дурворӣ. шумо аллакай заводро бо завод ҳамкорӣ доред, бо онҳо аввалин дараҷа бояд контракт дошта бошед, agreement бояд контракт дошта бошед ва пас аз контракт ба онҳо дархост равон мекунед, дархосте ки шумо чӣ аз онҳо заказ доред, ин чиз ба шумо лозим меояд ва тамом. Пас аз ин шумо кори худро давом медиҳед. Агар шумо корхонаи худро дошта бошед, ҷДММ, ба шумо ягон зарурати дигар намеояд. Агар надошта бошед, ба ягон ҷДММ дигар шумо чиз мекунед, пешниҳод мекунед ки бо тавассути онҳо бор вориди ҷумҳурии Тоҷикистон шавад. вале агар шумо бо дорворӣ сару кор дошта бошед, ҳеҷ гоҳ тавассути дигар ҷДММ шумо борро оварда наметавонед, барои он ки шумо ҷой надоред, барои он ки шумо склад надоред ва барои ҳамин ҳам мо абзор карда мегӯем. айни ҳол мо бо яке аз заводҳои давлати Туркиё ҳамкорӣ дорем ва ман тасмим гирифтам ки аз нол ҳамаи инро ба шумо омӯзонам, чӣ тавр бор ба ин ҷо меояд. айни ҳол мо договор кардем бо онҳо ва тавассути ҳозир компютера бо тавассути программа ман ба шумо нишон медиҳам ки чӣ хел протсесси кор рафта истодааст. айни ҳол мо фақат шартнома кардем ва ба шумо нишон медиҳем. як папка дар ютуб мекушед ва ҳар як чизе ки мисол мо кор мекунем дар он ҷо мемонем, шитоби ба шумо чиз қиин набошад. худоҳофиз. Ба канали мо обуна шавед ва худи ҳозир ман сабт карда ба шумо мегузорам ки протсесси кор чӣ гуна аст, бор чанд рӯз пас мебиёяд ва хадамотҳои дахлдор чӣ мехоҳанд ва чанд қадар пас ба шумо иҷозатнома медиҳанд. интизори видеои оянда бошед.